ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шаби гузашта дар турнири ACI 192 се варзигари тоҷик Азам Ғаффоров, Беҳрӯз Зуҳуров ва Муҳиддин Холов баромад карданд. мутаассифона Муҳиддин Холов шикаст хӯрд. ана Беҳрӯз Зуҳуров бошад дар муҳориба зидди рақиби хеле сахт пирӯз шуд. Азам Ғаффоров бошад дуюм рақами рейтинги буда муҳориба зидди 15-ум рақами рейтингро қабул кард ва бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда мавқеи худро ҳамчун довталаб барои камарбанд боз ҳам қавитар кард. дар вақти муҳориба Азам зарба берун аз қоидаҳои ММА зад ва аз ӯ як бал кам карданд, лекин ба ин нигоҳ нокарда ӯ вазифаи худро иҷро карда тавонист ва акнун ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд ки ин чизро яке аз роҳбарони ACI Асланбек Бадаев таздиқ кард. муҳорибаи Азам зидди Арен Акопян дигар гуна мегузашт, лекин ин проблемаи Азам нест ки Арен аз муҳориба даст кашид. Азам вазифаи худро иҷро кард ва яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд аст, гуфтааст Асланбек. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни 57 килограмми ACI Азамат Пушуков аст ки охирон маротиба маҳз дар муҳориба зидди Азам Ғаффоров бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки реванши онҳо барои камарбанд беҳтарин муҳориба мешуд. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. рӯзҳои истироҳатии гузашта дар муҳорибаи асосии турнири UFC Ночи дар Мексико ду тобовии ҷангори вазни 66 кг Диего Лопес ва Жан Силва вохӯрданд ки муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳорибаи турнир шуд ва шояд ки беҳтарин муҳорибаи моҳ ва сол шавад. ҳатто Генри Сехудо ин чизро ба қайд гирифт. агар шумо муҳорибаи онҳоро тамошо кардагӣ набошед, пас худи ҳозир ба телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ обуна шуда муҳорибаи онҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дар ин муҳорибаи ҷолиб ва дурахшон Диего Лопес бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда худро боз номзад барои камарбанди чемпионӣ кард ва чемпион Александр Волкановский оиди ғалабаи ӯ чунин суханҳо гуфт. ман фикр мекунам ки UFC интизор буданд ки дар муҳорибаи Диего Лопес ва Жан Силва чӣ гап мешавад. медонам ки Лерон Мёрфи баъди нокаут равон кардани Арон Пико яке аз довталабони аниқ шуд. ма дарҳол баъди ҳамон муҳориба гуфтум ки барои ҷанг зидди ӯ тайёрум, лекин дар натиҷа ҳамаи мову шумо интизор будем ки муҳорибаи Силва ва Лопес чӣ гуна ба анҷом мерасад. барои ҳамин акнун ман намедонам ки рақиб кӣ мешавад. ман моҳи декабр ҷангидан мехоҳам ва рақиб метавонад ки Лерон Мёрфи шавад, Алҷемин Стерлинг, Диего Лопес ё ин ки Мавсар Евлоев шавад. мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, UFC метавонанд ки ба Диего Лопес баъди чунин ғалабаи дурахшонаш реванш зидди Волкановский ташкил кунанд, чунки ҳозир ӯ дар ҳақиқат ҷангори хеле машҳур ва дурахшон аст. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия гуфт ки барои ӯ фарқ надорад ки рақиби навбатиаш кӣ мешавад, Арман Педи ё ин ки Геҷи. рости гап барои ман фарқ надорад ки бо кадоме аз ин се нафар ман меҷангум. ин танҳо саволи маслиҳат бо ташкилоти UFC аст. мо ҳоло ҳатто гуфтушунидҳо оиди муҳорибаро оғоз кардагӣ нестем, лекин рақибро UFC интихоб мекунанд. барои ман бошад фарқ надорад, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, аз рӯи баъзе овозаҳо UFC муҳориба байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддаленаро интизоранд, чунки агар Ислам ғолиб шавад, пас UFC супер муҳориба байни Махачев ва Топурияро ташкил кардан мехоҳанд. лекин ҳозирашта ин танҳо овоза аст. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.